таъми шоколад дар хурдсолӣ роҳи ояндаи Нодираро муайян кард. ҳамхизматони падарам аз олмон бароямон шоколад мефиристоданд. таъми он дар ёди ман монд. солҳои ҷанг шароити зиндагӣ сахт шуд ва тавре шумо медонед, мо на танҳо ба шоколад, балки ба нон ҳам муҳтоҷ будем. он рафиқи падарам дигар наметавонист бароямон шоколад фиристад. қадри имкон модарам шоколадҳои русӣ мехарид, вале он таъм дигар буд. Нодира Турсунова дар Москав кору зиндагӣ дорад. коре дорад ки зиндагиашро ширин кардааст. вай аз шоколад армоғонҳои зебо омода мекунад, мефурӯшад. дар Москав афроди сарватманд зиёданд ва мардум ҳар бор мехоҳанд наздикону дӯстони худро бо тӯҳфаҳои зебову ғайриоддӣ дар ҳайрат гузоранд. аввал мефаҳмам ки ин шахс ба чӣ бештар шавқ дорад. ва миёни муштариҳои Нодира шахсони номдоре ҳастанд. ман аз шоколад қаср сохтам. дуторе ба андозаи як дутори аслӣ, гул ва бисёр чизҳои дигар. як дӯсти диджей Смаш барои ӯ дастгоҳи хос барои диджейҳо фармоиш дода буд. Нодира корро дар як ширкати қаннодӣ шурӯъ кард. аммо имрӯз шоколадҳои хоси омода кардаи худро бо номи Нади пешниҳод мекунад. ман аслан аз шоколадҳои истеҳсоли Белгия истифода мекунам. аслан шоколадҳои Белгия, Фаронса беҳтарин шоколад дониста мешаванд. муҳим дар ин кор риоя кардани чанд меъёр, аз ҷумла дуруст нигоҳ доштани ҳарорати шоколади обкардашуда аст. агар шоколад сафед бошад, мо онро бояд то 25-26 дараҷа хунук кунем. агар шоколади сафед истифода барем, бояд ҳарорати он то 27 дараҷа бошад. ҷараёни ин кор ҳам аз 3 марҳила иборат аст. агар каме дар ин кор ба иштибоҳ роҳ диҳед, шоколад метавонад ба шакле ки шумо мехоҳед омода нашавад. ин навбат бо ҳадияи худ ба Душанбе омадааст. фармоишҳояшро ки тариқи интернет гирифта буд, ба соҳибонашон мерасонад. Светлана Алексеевна дар солгарди тӯй барои шавҳараш ширинӣ фармуда буд. шоколадҳо дар ин шакл ва бо даст омодашуда дар мо набуд. шаклаш ба ман хеле писанд омад. ҳоло таъмаш бароям маълум нест, аммо умедворам ба шавҳарам писанд меояд ва барои чашидан ба ман ҳам медиҳад. Нодира дар фикри таъсиси фабрикаи худ аст. ҳоло дар Душанбе ҳам шароити мардум ва ҳам шаҳр тағйир ёфтааст. мардуми зиёд майли харидории чунин тӯҳфаҳои ҷолиб ва гаронарзишро доранд. нархи як қути шоколад барои харидорони тоҷикаш аз 50 то 60 сомонӣ шурӯъ мешавад. ӯ мегӯяд кораш танҳо аз сохтану ба фурӯш гузоштани шоколад иборат нест. соли 2016 бо либоси шоколадии худ кӯлоҳу камзул дар як намоишгоҳ ҳам иштирок кардааст. Нодира мегӯяд корашро хеле дӯст медорад. ӯ аз он ҳаловат мебарад ва ба одамон хушҳолӣ мебахшад. вақте мебинӣ ки мизоҷ аз кори ту розӣ аст, нерӯ ва илҳоми бештар мегирӣ.